Қисми нуҳуми повест. Шинакҳо сохта шуданд. Дар онҳо ҷавонони мусаллаҳ ҷой гирифтанд. Онҳое, ки тирандозиро ба тозагӣ омӯхта буданд, дар дасти худ каланд, бел, табару теша бар ин асбобҳои деҳқониро гирифта, дар ҷойи қувваи эҳтиётӣ истоданд. Рӯзи мурод баъд аз он ки савора гардиш карда, ҳамаи шинакҳо ва ҷавонони дар онҳо нишастаро аз назар гузаронид, ба болои тал омада дар шинаки марказӣ қарор гирифт. Он шаб бо оромӣ ва хомӯшӣ гузашт. хомӯшии он шабаро танҳо садои суми аспҳо ва овози «бедор бош, ҳушёр бош» гуфта аз шинак ба шинак хабаргирон гаштани чапарҳои дастаи худмудофиакунӣ вайрон мекард. Лекин тахминан 2 соат пеш аз баромадани офтоб, садои милтиқҳое, ки дар атрофи қишлоқ ҷо ҷо ва якка якка паронда мешуданд, шунида шуд. Аз паси ин садоҳо чапарҳо дар тоз омада, ба Рӯзи мурод хабари дар атроф дуртар аз қишлоқ намудор шудани сиёҳии босмачиёнро ва аз дур якка якка тир андохтани онҳоро расониданд. Дар ҳамин вақт аз рӯ ба рӯи тале ҳам, ки Рӯзи мурод дар он ҷо буд, сиёҳии босмачиён намоён шуд ва онҳо оҳиста оҳиста ба тарафи тал нигоҳ карда меомаданд. Рӯзи мурод нафарони худро фармуд, ки милтиқҳоро ба рӯи даст гирифта муҳайёи парондан шуда истанд. Вақте ки босмачиён расида омада мехостанд аз паҳлӯи тал ба тарафи қишлоқ гузаранд, ӯ ба оташкушоӣ фармон дод. Як қатор милтиқдастоне, ки дар канори тал дар шинак нишаста буданд, якбора ва ба тарзи шилик тир андохтанд. Як босмачӣ тир хӯрда аз болои асп фурӯ ғалтид. Аспаш ба тарафи қишлоқ гурехт ва босмачиёни дигар сарҳои аспони худро паст гардонида гурехтанд. ҷавонони худмудофиакунӣ, ки дар канори пеши тал дар шинак нишаста буданд, бо фармони Рӯзи мурод аз дунболи босмачиёни гурехта рафта истодагӣ тир андохтанд. Аммо тирҳои онҳо хато хӯрд, ба босмачиён нарасид. Баъд аз гузаштани босмачиён аз майдони тиррас, Рӯзи мурод мултиқпарониро боздошт. Баъд аз сафед шуда омадани рӯз, як тӯдаи калони босмачиён ба тал наздик расида омада, ба тирандозӣ даромаданд. Дастаи худмудофиакунӣ ҳам ҷавоб дода истод, лекин тири ҳеҷ як тараф ба дигар тараф намерасиданд. Аммо тири Рӯзи мурод рӯ ба камӣ овард. Агар тирандозиро давом мекунонид, бетир монданаш муайян буд. Бинобар ин ӯ нафарони худро ба милтиқ напарондан ва ба шинак наздик омадани босмачиёнро нигарон шуда, фармон дод, ки барои хабар додани таҳлукаи ҳақиқӣ ва талаб кардани қувваи яроқдор ҳеҷ набошад яроқ, ба раён ба ревком боз одам фиристод ва ин дафъа ба ин хизмат одами муътамад ва ҳушёри худ Эргашбедандонро фармуд. Босмачиён то баромадани офтоб чанд бор ба тал ҳуҷум карда бошанд ҳам ҳеҷ коре карда натавонистанд. Дар ҳар боре ки ба тал наздик мерасиданд, 2-3 мурдаашонро дар майдон гузошта ба гурехтан маҷбур мешуданд. Лекин рафта рафта тири Рӯзи мурод бисёр кам шуд. Ба дараҷае кам шуд, ки ин ҳолро босмачиён ҳам ҳис карданд. Босмачиён кам мондани тири Рӯзи муродро фаҳмида буданд. ӯро боз ҳам бисёртар ба исроф кардани тир маҷбур карданӣ шуда, ба тарафи тал ба ҳуҷуми пай дар пай даромаданд. Онҳо ба тарафҳои дигари қишлоқ ҳам ҳуҷумҳо оварда маҷбур карданд, ки посбонони он тарафҳо ҳам тир исроф кунанд. Дере нагузашт, ки аз он тарафҳо ҳам ба Рӯзи мурод тирталабкунии чапарҳо омадан гирифтанд. Рӯзи мурод
ба ваъдаи аз раён тир омадан замон ба онҳо фиристодан, онҳоро баргардонда мефиристод. баъд аз андак фурсат гурӯҳҳои посбонони атроф, ки тирашон тамом шуда буданд, яке аз паси дигаре омада ба пеши Рӯзимурод ба болои тал ғун шудан гирифтанд. дар тал қувваи ҷоннок зиёд шуд, аммо чизи муҳиме, ки ба воситаи вай аз ин қувва фоида бурда шавад, тир набуд. босмачиёне, ки ба муқобили гурӯҳҳои бетир буданд, аз дунболи онҳо омада ба пеши тал расиданд ва талро аз ҳар тараф печонда гирифтанд. ҳуҷуми босмачиён шиддат кард ва ба муқобили ин ҳуҷум тирандозии шинакнишинон то рафт суст шудан гирифт. аз бештарин шинакҳо шинакнишинон душманонро бо қундоқи милтиқ ва бо белу калан мегардонданд. Рӯзимурод шинакнишинонро ба ваъдаи ба зудӣ омадани яроқ аз раён дилдорӣ дода, онҳоро ба тариқаи бо дандону нохун ҷангидан бошад ҳам ба истодагарӣ далолат мекард. умеди Рӯзимурод, ки ба омадани яроқ аз раён буд, ва ваъдаи ӯ, ки дар ин бора ба шинакнишинон медод, беасл баромад. Эргашбедандон аз миёнаи найзор худро ба заҳкаш гирифта ва аз даруни об худро ба тал расонда, як хабари бисёр наумедонае овард. назар ба қавли Эргашбедандон, ӯ ба раён рафта, ба пеши раиси ревком даромада, ба ӯ таҳлуқаи ҳақиқии бар сари қишлоқ омадаро ҳикоя кардааст ва аз ӯ қувваи ҷонноки мусаллаҳ, ҳеҷ набошад милтиқ ва тир талабидааст. раиси ревком дар ҷавоби Эргаш гуфтааст: аз тайёрии босмачиён барои ҳуҷум кардан ба раён хабар ҳаст. дар ин ҳол ман қувваи ҷонноки мусаллаҳ он тараф истад, ягон тирро ҳам ба қишлоқ дода фиристода наметавонам. дар вақте ки Эргаш талаби худро такрор карда ба болои ин талаб истодагӣ мекард, пешхизмати раис ба ӯ даромада, аз марказ одами вакили мухтори ҷумҳуриятии шӯрои халқии Бухоро омад. ба шумо суҳбати пинҳонӣ доштааст, гуфт. раис ба Эргашбедандон нигоҳ карда, ту берун баромада ист, гуфт ва ба пешхизмати худ ба одами вакили мухтор гӯй пеши ман дарояд, гуфт. одами вакили мухтор ба пеши раиси ревком даромад ва ҳарду бо ҳам баъд аз 2-3 дақиқа суҳбати маҳрамона кардан, ба рӯи ҳавлӣ баромаданд. дар он ҷо раис ба одамони худ нигоҳ карда: ҳамаатон савор шаведон, ба як ҷо меравем. дар ин ҷо аз одамони маҳаллӣ 2 нигаҳбони беяроқи пиёда монда мешавад, гуфт ва худ ба асп савор шуд. Эргаш ба вай наздик расида: ман чӣ кор кунам, ба ман чӣ ҷавоб медиҳед, гуфта пурсид. ту дар ҳамин ҷо бош, мо баъд аз ягон соат меоем. баъд аз он дар бораи кори ту гап мезанем. гӯён аспашро ҳай карда аз ревкомхона баромад ва аз дунболи ӯ одамонаш ҳам савор шуда равон шуданд. баъд аз ним соати баромада рафтани раис, пиёда, савора, яроқноқ ва беяроқ як гурӯҳи калони босмачӣ омада ба ревкомхона пахш карда даромаданд. қурбошии босмачиён ба рӯи суфа баромада қолин паҳн кунонда, курпача андозонда, дар он ҷо ҳокими амир бар ин чорзону зада нишаст ва йигитҳои ӯ дар поёни суфа дар рӯ ба рӯи қурбошӣ монанди шогирдпешагони ҳокимони амир даст пеш гирифта истоданд. канӣ ҳама чизро ғун кунедҳон, гуфта фармон дод қурбошӣ ба одамони худ. босмачиён гӯё ки як чизи худашон пинҳон кардагиро гирифта мебароварда бошанд, рост рафта шохҳо, бедаҳо ва хошокҳоро ба як тараф гардонда, аз таги онҳо сандуқҳо, қутиҳо ва борҳои тойбастаро баровардан гирифтанд ва онҳоро
ягон бардошта бурда пеши қурбошӣ гузоштанд. Қурбошӣ аз киссаи худ як даста калидро бароварда ба яке аз одамони худ дод ва фармуд, ки бо онҳо дарҳои амборҳоро кушоянд ва гуфт: калиди ҳар қуфлро ёфта ба худаш андозетон, ки қуфлҳо вайрон нашаванд. қурбошӣ ба одамоне, ки дар пеши ӯ сандуқҳо, қуттиҳо ва борҳои бастаро ғум карда буданд, кушодани онҳоро фармуд. патронҳо, милтиқҳо, тапончаҳо ва шамшерҳоеро, ки йигитҳо аз даруни онҳо мебароварданд, қурбошӣ ба рӯи хате, ки дар даст дошт, нигоҳ карда аз назар мегузаронид. Эргашбедандон ба ин ҳол тааҷҷубкунон нигоҳ карда меистод. чашми қурбошӣ, ки нохост ба ӯ афтод: ту кистӣ ва дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Гуфта аз вай пурсид. ман яке аз одамони раиси ревком мебошам. То омадани бег ту дар ин ҷо посбон карда ист, гуфта маро дар ин ҷо монда рафта буданд, гуфт Эргаш ҷавоби сохта дод. бисёр хуб, гуфт қурбошӣ, акнун бег омаданд. акнун дар ин ҷо қаравлӣ карда истодани одами раиси ревком ҳеҷ даркорӣ надорад. милтиқи дар даст доштагиатро бо патронҳояш ба мо супор ва худат аз дунболи раисат сиҳат саломат рафтан гир. Эргаш милтиқ ва патронҳояшро супурда ба тарафи собод рафта аспашро кушодан гирифт. асп ба мо дар кор аст, ту пиёда равӣ ҳам раисатро ёфта мегирӣ, гуфт қурбошӣ ба Эргаш. Эргашбедандон аз ревкомхона баромада пиёда ба роҳ даромад. ӯ мехост, ки ҳарчи зудтар ба қишлоқ расида ин хабари даҳшатасарро ба Рӯзимурод расонад. аммо беаспӣ барои ба амал овардани ин хоҳиши ӯ халал мерасонид. бо вуҷуди ин ӯ то қувват дар по дошт медавид. баробари як аспи дардпозраванда роҳ рафта натавонад ҳам баробари як аспи роҳдор раҳсипорӣ мекард. аммо ҳанӯз нимаи роҳро нарафта буд, ки зиёда монда шуда ба лаби чашмае нишаста об нӯшид ва барои дамгирӣ қадре дар он ҷо истода монд. чашма дар ҷарӣ буд. болои ҷарӣ роҳи калон ва он тарафи роҳ паттазори ғулие буд. Эргаш дар канори чашма пойҳои худро молида менишаст, ки аз кадом тараф буд як занак пайдо шуд. занак ҷавон, чашму абрӯяш сиёҳ, мӯйҳояш дароз, бисёр хушрӯ ва зебо буд. дар дасти занак як кӯзаи сафолин буда, маълум мешуд, ки ӯ барои обгирӣ омадааст. занак ба лаби чашма наздик расида буд, ки чашмаш ба Эргаш афтод ва бояд аз ӯ дар шубҳа афтода бошад, ки аз роҳ рафтан боз истод ва рӯймоли дар сараш будагиро ба рӯяш фароварда, як гӯшаи онро газида рӯяшро пинҳон кард ва аз гӯшаи рӯймол бо гӯшаи чашмонаш ба тарафи Эргаш тез тез нигоҳ кардан гирифт. Эргаш ҳаё ва шубҳаи занакро пай бурда, чашмашро аз вай канд ва худро ба нодонӣ зада, пойҳои худро молидан гирифт. занак аз одоб ва назокати Эргаш далер шуда, ба лаби чашма омад ва кӯзаашро ба замин гузошта аз Эргаш пурсид: дар ин гирду пеш ягон босмачиро надидаӣ, амак? дар ин наздикиҳо надидаам, аммо раёнро гирифтанд. худо зудтар онҳоро бардорад ва хонаҳояшонро сӯзонад, ки хонаи мардумро сӯхтанд, гуфт занак ва кӯзаашро бардошта ба обгирии чашма даромад. вайро пур кардан гирифт ва худаш ҳам ба кафи худ об гирифта менӯшид. дар қишлоқи шумоён босмачиҳо чӣ корҳо карданд? гуфт Эргаш аз занак пурсид. занак кӯзаи пуробшудаашро аз чашма кашида бароварда дар канор гузошт ва худаш рост истода ҷавоб дод: молҳои манқул ва чорпоҳоро бурданд, занон ва духтаронро беобрӯ карданд. ду марди ба онҳо муқобил баромардагиро куштанд. 3 мардро бандӣ карда пеши қурбошӣ бурданд. мардони дигар ба кӯҳ гурехтанд.
Занак аз сухан боз истода кӯзаро бардошта ба китфи худ гузошт ва ба дасти худ аз дастаи кӯза дошта боз ба гап даромад. Як шабона рӯз аст, ки бачагон об нанӯшидаанд. Дидам, ки аз ташнагӣ ҳалқу даҳони бачагон хушкид, бо ҳазор тарсу ларз ба об баромадам. Магар мардина надорӣ, хоҳар, ки дар ҳамин гуна рӯзи ваҳмнок худ ба об баромадаӣ? Пурсид Эргаш. Мардам ҳаст. Ӯ маро бо бачагонам дар ғоре пинҳон карда, худаш ба қуллаи кӯҳ гурехт. Як сар гӯсфанд ва як сар буз доштем, ки онҳоро аз дасти босмачиён гурезонад ва бо худ бурд. Гӯён Занак аз лаби чашма ба лаби ҷарӣ ба роҳи калон баромад. Дар ҳамин вақт аз дур саворе намоён шуд. Ӯ як одами миёнсоли шикамкалони фарбеҳ буд. Дар миёнаш шамшер ва ба пушташ милтиқ овезон буд. Ӯ пешонаи худро бо латае баста буд, ки ин нишонаи босмачигӣ буд. Занак бо дидани ин савор қадами худро тезтар кард, аммо савор аспашро дусе қамчин зада давонда ба ӯ расид. Ист! Гӯён ба Занак фармон дод. Занак кӯзаи пуроби худро аз китфаш бар роҳ ҳаво дода, худ ба даруни паттазор гурехт. Босмачӣ аз асп фуромада, аспашро ба шохи дарахте баста, аз дунболи Занак давид. Занак монанди боде, ки аз байни шохаҳои дарахт гузарад, аз байни паттаҳо бо тезӣ мегузашт ва мегурехт. ӯ ба харошидан шудани сару рӯяш, хаста шудани дасту пояш ва даридани либосҳояш нигоҳ накарда медавид. Аммо босмачии фарбеи ғафсина мисли ӯ бо тезӣ аз миёнаи дарахтони хордор гузашта наметавонист. Босмачӣ дид, ки ба Занак расида наметавонад ва ба масофати миёни худаш ва Занак тораф дур мешавад, милтиқашро аз пушташ ба рӯи дасташ гирифта ва фармон дод. Исто, вагарна мепаронамад. Занак бо шунидани ин фармон боз ҳам қадами худро тезтар кард ва босмачӣ ба ҳаво нигоҳ карда тир андохт. Занак бо шунидани садои милтиқ ба гумони он ки тир ба худаш расидааст, як фарёди ҷонкоҳе кашид ва рӯйнокӣ ба замин ғалтид. Босмачӣ ба умеди ба даст даровардани шикори худ осудадилона қадам мезад. Эргаш, ки аз канори чашма ба канори роҳ баромада ин манзараро тамошо мекард, бо дидани ин ҳол дар ғазаб омад. Аммо ба дастаи ӯ силоҳе набуд, ки бо босмачӣ дарафтода Занакро халос кунад. ӯ дида истода буд, ки Занаки мазлума ҳамин замон ба чанголи босмачӣ монанди мурғе, ки ба чанголи шағол афтода бошад, меафтид. Аммо чорае надошт, ки ба Занак ёрӣ расонад. ӯ монанди шере, ки дар ғазаб омада бошад, дандон мехоид ва мехӯрид, аммо чанголи шерона надошт, ки он гургро, яъне босмачиро даронда партояд. Дар ҳамин вақт ба хотири Эргаш расид, бо илҳом шудани ин фикр, чашмонаш, ки бо оташи дудолуди ғазаб аланга мезад, чароғ бар ин равшан шуд ва ба лабу даҳонаш аломати табассуми шодӣ пайдо шуд. ӯ худ ба худ: чӣ хуш бувад, ки барояд ба як карашма ду кор. Гӯён ба тарафи асп давид ва аспи босмачиро аз шохи дарахт кушода ба вай савор шуда фарёд кашид: «Эй гурги дупо, хабардор бош, ки аспат аз даст рафт!» Гӯён ба асп пошна зада ба роҳ даромад. Босмачӣ бо шунидани овози Эргаш ва садои суни асп сарашро пас гардонда ба роҳ нигоҳ кард, ки ҳақиқатан аспашро бурда истодаанд. ӯ Занакро ба ҳоли худ гузошта ба тарафи роҳ давид, аммо то кашола карда баровардани ӯ танаи ғафси худро аз байни шохҳои хордор. Эргаш хеле дур рафта буд. Босмачӣ фарёд кард: «Исто, вагарна мепаронамад!» Эргаш дар ҷавоби ин сухани босмачӣ дар зери паҳлӯи асп ду пошнаи дигар зад ва асп аз аввалияш ҳам тезтар ба давидан даромад. Босмачӣ пай дар ҳам тир меандохт ва асп аз садои милтиқ боз ҳам зиёдтар шавқ гирифта девонавор медавид. Эргаш баъди тамоман дур шуданаш аз майдони тиррас
ба баландие баромада аспро аз тохтан боз дошта ба ақиб нигоҳ карда дид, ки босмачӣ ҳанӯз ба умеди ба даст даровардани аспи худ тир меандозад ва занак аз пата баромада ба тарафи доманаи кӯҳ медавад. Эргаш баъд аз он ки ба доманаи кӯҳ расида ба шикофие даромада ғоиб шуда рафтани занакро дид, ба тарафи қишлоқи худ нигоҳ карда асп давонда рафт. ӯ қишлоқро дар ҳолате ки аз ҳар тараф ба босмачиён печонда гирифта шудагӣ буд, ёфт. Танҳо тарафи кӯли найзор кушодагӣ буд, ки ӯ аспро дар он ҷо ба ҳоли худ сар дода, ба миёнаи найҳо даромада ва аз он ҷо худро ба даруни заҳкаш гирифта ба тал ба пеши Рӯзимурод расонид. Эргашбедандон ҳикояи барои яроқталабӣ ба раиси ревком вохӯрданашро, ҷавоби раиси ревкомро ҳам воқеаҳои дар раён ва дар роҳ рӯйдодагиро ба Рӯзимурод нақл карда, акнун тамом карда буд, ки пиёдаи дигаре аз даруни заҳкаш баромада ба пеши Рӯзимурод давида омад. Хабаре, ки ин пиёда оварда буд, аз хабари Эргаш овардагӣ ҳам бадтар ва нафратангезтар буд. Назар ба қавли ин пиёда, вакили мухтори ҳукумати Шӯрои Халқии Бухоро дар корҳои Бухорои Шарқӣ ба ҳукумати советӣ исьён кардааст. ӯ ҳамаи яроқҳо, тилло ва тангаҳо ва дигар чизҳои ҳукуматиро, ки дар даст доштааст, ба босмачиён дода, худаш ҳам бо одамони ба худаш содиқ ба Аҳварпошо ва Иброҳимбек ҳамроҳ шуда рафтааст. Рӯзимурод, ки бо шунидани ин хабар дар ғазаб шуда буд, худ ба худ савол дод: вакили мухтор кист? Ва баъд аз қадри хомӯш истодан ба ин пурсиши худ ҷавоб доданӣ шуда гуфт: вакили мухтор тағоибачаи яке аз миллионерҳои Бухорост, ки он миллионер сардори ҷадидони Бухоро буда, ба роҳи ҳила инони ихтиёри ҳукумати халқии Бухороро ба дасти худ гирифтааст. маълум мешавад, ки ин хоин аз тарафи он хоин ба Бухорои Шарқӣ барои ташкил кардан ва қувват додани босмачигарӣ вакили мухтор шуда омада будааст. Рӯзимурод қадре сукут карда истода, гапро ба сари раиси ревком оварда, боз худ ба худ гуфт: раиси ревком раёни мо бошад, ин ҳам яке аз бойбачагони Бухоро буда, сагбачаи фармонбардор ва вафодори он хоинон аст. Рӯзимурод баъд аз он ки ба хоинон ин гуна як тарҷумаи ҳоли кӯтоҳ ва лекин пуррае дод, муштҳои худро гиреҳ карда вадастони аз ғазаб ба худ кашидашудаашро ба ду тараф ёзонда, худ ба худ гапзаниашро давом кунонид. Аз ин хоинон ғайр аз ҳамин чизи дигареро чашм доштан дуруст набуд. Агар дӯст шудани гург ба гӯсфанд, шағол ба мурғ, калхот ба кафтар мумкин мебуд, дӯст шудани инҳо ҳам ба ҳукумати советӣ мумкин мешуд. ҳайфо, ки дар зиндагӣ мисли ин як ҳодисае дида нашудааст. Рӯзимурод гуфтугузори худ ба худиро монда, ба мардум нигоҳ карда бо овози баланд гуфт: рафиқон, вазифаи мо ин аст, ки умедамонро аз ёрии ин хоинон тамоман канда ва ба партияи бузурги Ленин, Сталин, ба партияи болшевикӣ, ба ҳукумати советӣ ва ба пролетарҳои халқи бузурги рус такя карда истода, ба муқобили душманони халқ, ба муқобили босмачиён ва ҳомиёни онҳо биҷангем. то рехта шудани қатраи охирини хунамон биҷангем. агар яроқ наёбем, бо нохун ва дандонамон бошад ҳам меҷангем. агар мо дар ин роҳ фидо шуда маҳв шавем, бо ёрии пролетарҳои халқи бузурги рус, фарзандонамон, синфамон ба мақсад хоҳанд расид. рафиқон, то ҷон дар рамақ доред, ба пеш меҷангем. то рехта шудани қатраи охирини хунамон меҷангем. агар яроқ наёбем, бо нохун ва дандонамон бошад ҳам меҷангем. гӯён мардум бо як овоз ҷавоб доданд. Рӯзимурод бо ёрии омма аз аввалияш ҳам сахттар ва боғайратонатар ба кори мудофиа
даромад. аҳволи дастаи худмудофиакунӣ аз ҷиҳати камии тир бисёр бадтангӣ афтода буд. босмачиён шинакҳоро аз ҳар тараф печонда гирифта буданд. онҳо ба тарафи шинакҳо тирҳоро борон бар ин меборониданд, аммо шинакнишинон дар муқобили 100 тири онҳо бо як тир, ин ҳам дар вақти ба шинак даромаданӣ шудани босмачиён ҷавоб медоданд. дар ин вақт расида омадани қуввати ҷонноки нав ва ярӯқҳои нав ба босмачиён аҳволи шинакнишинонро боз ҳам тангтар мекард. оқибат тири шинакнишинон тамоман ба поён расида, кор чунон ки Рӯзимурод гуфта буд, ба ҷангидан бо дандону нохун расид. босмачиёнеро ки ба шинак пахш карда медаромаданд, шинакнишинон бо сарнайза ва қундоқи милтиқ мезаданд ва бемилтиқон босмачиёнро ки дар даруни шинак ба дасташон меафтод, бо панҷаашон буғӣ карда бо дандонашон сару рӯи онҳоро медарониданд. рафта рафта қувваи ҷонноки Рӯзимурод ҳам кам шуд ва дар пеши ӯ якчанд нафари бешумур монд. Рӯзимурод боз ҳам боғайратонатар меҷангид. дар шинаки паҳлӯӣ ки Эргашбедандон танҳо монда буд, аз даруни хандақ хазида ва гавак кашида омада худро ба Рӯзимурод расонид. бо омадани ӯ аз як тараф рӯҳи Рӯзимурод баланд шуда бошад, аз тарафи дигар ба қувваи ҷангии ӯ боз ду даст зам гардид. Рӯзимурод ва Эргашбедандон ҳарду дар як ҷо истода бо ёрии якдигар шервор меҷангиданд ва ҳар босмачӣ ба канори шинакрасидаро ба халос шудан роҳ намедоданд. дар ҳамин вақт сардори босмачиён ба шинак наздик омада ба йигитҳои худ одамони боқимондаро зинда ба даст дароред, кӯбкорӣ мекунем биём фармон дод. босмачиён бо шунидани ин фармон бе он ки тире андозанд ба сари Рӯзимурод ва Эргашбедандон аз ҳар тараф рехтанд, лекин Рӯзимурод болшевик ба дасти душман зинда намеафтад гӯён ба кор даромад ва бо Эргаш пушт ба пушт истода босмачиёнро ба шинак даромадаро дошта калла ба калла зада мекуштанд ва монанди шере ки худмурдаро аз пеши худ дур андозанд, лошаи босмачиёнро аз шинак берун ҳаво медоданд. босмачиён диданд ки онҳоро зинда ба даст даровардан мумкин нест, аз ҳар тараф ба тирборонкунӣ даромаданд. дар навбати аввал Эргаш бо тире ки ба сари дилаш хӯрда буд ба замин ғалтид. акнун Рӯзимурод танҳо монда буд ва аз чанд ҷояш тир хӯрда суст шуд. ӯ пӯшнокӣ ба девори шинак такя карда ҳанӯз рост меистод ва аз чанд ҷойи баданаш хун шорида баромада либосашро гулгун мекард. оқибат ӯ ҳам бо шамшере ки аз фарқи сараш расида буд ба замин ғелид ва босмачиён бадани ба замин ғелида хобидаи ӯро тирборон мекарданд. баъд аз монанди ғелбер сурох сурох шудани сар то пои Рӯзимурод, ӯро ба ҳоли худ партофта, ҳамаи нимҷон мондагиҳои шинакнишинонро ҳам тирборон карда, баданашонро тури моҳидорӣ борин карданд. босмачиёни ваҳшӣ ки муваққатан ғолиб омада буданд, аз шароби ин ғалаба маст гардида тамоман девона шуданд. онҳо ба қишлоқи бенигаҳбон мондагӣ бо тохт ҳуҷум оварданд. молҳои ҷондор ва беҷони қишлоқро тамоман тороҷ карданд. беморон, пирон, занон ва бачагонро ки ба ҷанг ҳамроҳӣ карда натавониста дар хона монда буданд, аз қишлоқ ронда бароварда, дар майдоне ғум карда ва гирдогирди онҳо қаравул гузоштанд. баъд аз он қишлоқро ки аз одам ва мол холӣ монда буд, оташ заданд. ин як оташи зулми ваҳшиёнае буд ки шӯълаи вай бо дуди оҳи мазлумон печида ба фалак мебаромад. босмачиён баъд аз фориғ шуданашон аз кори қишлоқ ба сари асирони қишлоқӣ ғум шуданд. занон ва духтарони зеборо аз миёнаи асирон ҷудо карда ба як канор бароварда монданд. пирон, кампирон ва занони ба худашон нодаркорро ба ҷарие андохта тирборон карданд.
ва дигаронро ба пеши тал ҳай карда бурданд, ки дар он ҷо онҳоро ягон ягон бузвор кӯбкорӣ карда тозанд. босмачиён акнун кӯбкориро сар карда, як касро дар миёни худ кашмакаш мекарданд, ки аз дур тӯдаи саварон намоён шуданд. босмачиён ояндагонро аз дастаҳои худ гумон карда, барои нишон додани ғалабаи худ ба онҳо кӯбкоритозии худро боз ҳам бошавқонатар давом кунониданд. босмачиён ба болои асири нимҷон савори тӯда шуда, яке аз по, дигаре аз даст, сеюме аз гардан, чоруме аз миёни он асир гирифта, ҳар яке ба тарафи худ мекашид ва онҳое, ки дар канортар буданд, ба сари аспи худ қамчин зада кӯшиш мекарданд, ки ба сари ҷасади асир расанд ва ба ягон ҷои ӯ даст зада ба тарафи худ кашанд. ба ҳар кас зур мезаданд, ки ҷасади асирро аз миёнаи тӯда гирифта бароварда ба пеши босмачиёни навоянда ба тариқи пешкаш партоянд. лекин тӯдаи зоғвор ба сари ҷасади асир ғуншудаи босмачиёнро садои даҳшатовари тр-тр-три пулемёт бароканда кард. тирҳои жолавор борандаи пулемёт босмачиёни дар як ҷо ғун истодаро тут бар ин мерехт. босмачиёни зиндамондагӣ босмачӣ набудани ояндагонро фаҳмида, барои гурез роҳашонро баста шуда буд. ояндагон давродаври онҳоро печонда гирифта, аз минтиқҳо ва пулемётҳо тир мепаронданд. оқибат босмачиёни зиндамондагӣ аз аспашон пиёда шуда, худро ба болои тал ба шинаке, ки аз тарафи Рӯзимурод сохта шуда буд, гирифтанд ва дар он ҷо милтиқҳояшонро ба даст гирифта истода, ба шинак наздик омадани навомадагонро нигарон шуданд. лекин навомадагон ба шинак наздик нашуда, ба тарафи вай гранатаҳои дастӣ андохтанд. дар натиҷа дуду хок ба осмон баланд баромада, аз байни онҳо дасту пои босмачиён ба замин рехтан гирифт. дар натиҷаи яксоата ҷанг ба бисёр кам босмачиён гурехта халос шудан насиб шуд ва бештарини онҳо ба ҷазои сазавори кирдори худ расида буданд. навомадагон аъзои ташкилоти комсомолии сарҳадчиён буданд. вақте ки онҳо дар таҳти ҳуҷуми босмачиён мондани он қишлоқро шуниданд, фидоивор ба ихтиёри худ ба майдон даромада, ба рухсати ташкилот ва раҳбарияти сарҳадчиён дар зери дастаи Симеон Семёнович ном комсомолес ба ёрии аҳолии он қишлоқ давида буданд. ихтиёрони комсомол баъд аз торумор кардани босмачиён беморон ва маҷрӯҳонро ба беморхонаи сарҳад фиристоданд. барои занон ва духтароне, ки аз дасти босмачиён саломат монда буданд, дар наздикии сарҳад як артели кӯрпатӯзӣ кушода, онҳоро дар он ҷо ҷойгир карданд. барои пирон ва барҷомондагон дар сарҳад хобгоҳ кушода, онҳоро дар он ҷо хӯронда пӯшониданд. аммо барои бачагони хурдсол дар таҳти шефии комсомол дар сарҳад сағирхона кушода, тарбияи онҳоро дар он ҷо ташкил карданд. писари Рӯзимурод Қурбон, ки ӯро қаҳрамони ҳикояи мо Ятиммурод ака Қурбон мегӯяд, дар ҳамон рӯз бо ёрии комсомол аз дасти босмачиён халос шуда, дар қатори бачагони дигар ба ҳамон сағирхона оварда шуда буд. сағирхонае ҳам, ки қаҳрамони ҳикояи мо Ятиммурод дар вай ҷой гирифт.